соҳаи саноат яке аз соҳаҳои муҳими иқтисоди миллӣ ва таъмин намудани рушди он яке аз вазифаҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. бо дар назардошти ҳадафи чоруми миллӣ эълон шудани саноати кунонӣ бо суръати мамлакат, имрӯз масъалаҳои ҳалталаб дар соҳа зиёданд ва дарёфти роҳҳои ҳалли онҳо аз саноатчиён масъулияти баланд тақозо менамояд. имрӯз маҳз тавассути воридоти технологияҳои инноватсионӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, тақвияти иқтидори содироти мамлакат зери таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат қарор дорад. тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ аст ки барои коркарди онҳо ва омода намудани маҳсулоти ватанӣ дар мамлакат бояд тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. он се ҳадафе ки дар сиёсати давлати мо иҷро шуданд, амнияти энергетикӣ ва амнияти озуқаворию аз баромадан аз бумбази коммуникатсионӣ ва чорум ҳадаф дар асоси инҳо пайдо шуд, таваҳ шуд ва ҷаноби олӣ инро дар назди мо вазифа гузоштанд ки саноати кунонии бо суръати Тоҷикистонро бояд ҳарчи тезтар зудтар бо ҷои кории нав ташкил кардани молу маҳсулотҳои нав бояд ба ҷо биёрем, иҷро кунем ва дар ҳамин асос институти мо, пажӯҳишгоҳи мо он технологияҳои наве имрӯз аллакай мо метавонем 12 то технологияи наве ки ин бевосита аз ашёи хоми маҳаллӣ ва партовҳои истеҳсолӣ истеҳсол кардани маводҳои лозимӣ ки мо импортозамешение мегӯянд, импорт мешудагӣ маҳсулотҳоро мо иваз мекунем ва мо муяссар гашт ки ҳамин корҳоро дар шароити лабораторӣ ва нимсаноатӣ кунонем ва як қисмаш аллакай пурра татбиқ шудагӣ ман ҳамин технологияи бойгардонии флюорид озод кардан, табдил додани карбонати калсий ба фториди калсийро аллакай дар ҳудуди 15 000 тонн бо ҳамин технология кор кард када ин заводҳои ҳозиразамони мо ба кор даромаданд. дар заминаи нишондиҳандаҳои мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо саноатчиёни мамлакат дар корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсолот, беҳ намудани раванди технологӣ, навсозии фондҳои асосӣ ва навсозии таҷҳизоти амалкунанда тадбирҳои зиёд андешида мешавад. дар доираи ин тадбирҳо дар муддати 9 моҳи соли 2019 81 адад электролизёр ба кор андохта шуда ҳаҷми истеҳсоли алюминӣ ба 75,9 тонна расонида шуд. такмил ва барқарорсозии иқтидорҳои сехи анодпазии истеҳсолотӣ ба роҳ монда шуд. пажӯҳишгоҳи илмию тадқиқотии металлургияи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик дар моҳи июли соли 2019 истеҳсоли хишҳои махсуси оташбардорро бо истифодаи калони баландсифат ки аз ҷумҳурии Узбекистон интиқол меёбад роҳандозӣ гардид. ҳамчунин ҳамкориҳои судманд байни ду давлат дар соҳаи саноат ба ширкати мазкур имкон медиҳад ки дар тӯли як сол гузариши он ба технологияҳои нав амалӣ гардида имкони васеъ барои беҳтар гардидани сифати аноди истеҳсолшавандаи корхонаи алюминбарорӣ беҳтар ба роҳ монда шавад. ин буд ки дар заминаи ҳамкориҳои судманд соли 2019 корхонаи фаръии давлатии алюминсохтмон бо ширкати мошинбарории ҷумҳурии Узбекистон «Узавтотрейлер» оид ба бунёд намудани корхонаи муштараки «Талко Узавтотрак» созишнома ба имзо расид. соҳаи кимиё барои рушди иқтисодиёти Тоҷикистон дар замони муосир афзалияти бештар дошта дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат якчанд корхонаҳои кимиё бо технологияҳои муосир сохта ба истифода дода шуданд ки ба роҳ мондани маҳсулоти воридоти васкунандаи пластмассӣ дар дохили мамлакат ва берун аз он ба роҳ монда шуд. бояд қайд намуд ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Талко Кемикал» ба истеҳсоли маҳсулоти криолит, алюминий фтордор ва кислотаи сулфат дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон муваффақона ин тадбирро амалӣ менамояд. ҳамчунин тибқи технологияи мукаммали пажӯҳишгоҳ дар ҳудуди «Талко Кемикал» дар ноҳияи Ёвон истеҳсоли саноатӣ ба роҳ монда шуда истеҳсоли коагулянти ватанӣ оид ба тоза кардани об бо муваффақият амалӣ гардида то имрӯз тақрибан 1450 тонн истеҳсол шуда беш аз 1200 тонн коагулянт ба истеъмолгар корхонаи воҳиди давлатии Душанбе-Водоканал ирсол шудааст. коагулянт гуфтани моддаи химиявии сулфати алюминий ки обро соф мекунад, обсофкунак ман ба тоҷикӣ мегӯям инро, ҳаминро дар ҳамин завод имконият пайдо шуд ки вақти истеҳсоли заводи истеҳсоли кислотаи сулфатро буд кардем, дар давоми 36 рӯз ҳамин истеҳсоли коагулянтро ба ҷо овардем, рафта коагулянтро санҷем, ҳама параметрош аз коагулянтҳои берун аз ҷумҳурии меордагӣ беҳтаранд ва мо кафолат метиҳем ки оянда худо хоҳад ватани мо, Душанбеи мо
بکاغولان نمیماند، آبش دائم صاف و شفاف است، خیلی آب طبیعی ما هست. تاکید کردن به مورد است که در دوران صاحب استقلالی وطن در ناحیه یوان کارخانه کمپلکسی صنعتی کیمیا با تکنولوژی نو به تولید محصولات وارداتی وصل کننده و با صادرات کننده بنیاد گردید که به عملی گردیدن هدف چهارم ملی صنعتی کنانی با سرعت مملکت نقش کلیدی دارد.